ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад маромад сурат маълумот шавад дар WhatsApp иморо кунед, мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст мошинои арзон аст ки сечкаҳои арзон бо нархҳои 25 000 сомонӣ ва Toyota Corolla, Toyota Camry ва мошинои Opel Vectra, Xob Caravan, мошинои советские аст, ҳамашон бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед ки шумо дар чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастед. Мо дар видео оянда аз фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 167 сомонӣ. навора сар мекунем, маромад рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, Toyota Camry аст ки американка, соли 2009 солае ки бензин аст, ҳардаш кор мекунад. Объем мотор 2.4 литр, коробка автомат, сайзтани мошин мегад беҳтарин. Мошин мегад ягон камбудида, мошин шаҳрӣ аст. 4 диска, 4 табронаи пачка, салон тоза, монитор, кондиционер, электропакет, родной краска. Мошинча мегад американка, ҳолаташ мегад беҳтарин омада аз пеш бинен. илтимос ки одамоне ки ради интерес мегад намехаранд занг назананд. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 105 000 сомонӣ. боз кадоме ки наличкати мегирад арзонтара мешавад. ин ҳамин рақамошон аст, TCL пастени кор мекунад, кадоме то ки мехарен дар ҳамин рақамошон занг занем. боз такрор мекунем ки нархи мошин 105 000 сомонӣ аст ки арзонтар мешавад фақат барои одамони харидору ва дар назди капоташ ягон сум муомила мекунанд. маромад одамони мехаридагӣ занг занем. дӯстони азиз, шумо агар чунин мошини фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан дошта бошем, барои реклама кардан, маромад сурат маълумот шарои кунем, мо дар видео оянда фурӯшда мегузорем. деви мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, аст Daiwa Nexia аст ки германский, соли 1995 солае ки бензин аст, ҳардаш кор мекунад. объем мотор простой 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. мошин мегад тоза, мегад нозада, германский, салон тоза, хоб балон ҳолати корӣ, мотор нав мегад мотор кадагастем ва хоб опшин мошинча ҳамаи расходаш кадагия, ягон камбудиша нагуфтиянд. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохта Қурғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 12500 сомонӣ. краскаш ҳам нав аст, краска намекунад. опшин дӯстони азиз, ҳамин соҳиб боши гуфтага ки пул дар мекунад барои мефурӯшад. агар мошини дастиш буда, мисол мошини барои кор рафтан омадан, пул дар кор мешуда мегад мошина фурӯшта монда, ягон камбудӣ надорам мегад омада бинен. хоб 12500 сомонӣ бо арзонтар мекунад ва мошин дар шаҳри бохтар рақамошон мегафон, кадом то ки мехарем бо бештар маълумотша гирем. дӯстони азиз, агар ки ягон намуд мисол мошине ки ба шумо ки лозим бошад, дар комментари нависед, мо мошинаи гуфтагии шуморо дар видео оянда ҷудо карда барои шумо видео мекунем. лайкотона фаромӯш насозем. саи мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, аст Toyota Corolla аст ки инашам американка ки SK мега соҳибшон. Toyota Corolla американка SK, соли 2009 солае ки сӯзишвораш бензини холия, мотор 1.8 литр, коробка автомат, ҳолати мошин мегад беҳтарин. хоб мошин мегад дӯстони азиз сайсанаш беҳтарин аст, салон тоза, балон нав, родной краска, хоб опшин электропак, кондиционер ҳамаш кор мекунад. хай мошину SK чун зурам. дастгоҳшона мегад мефурӯшем бо нархи 84 000 сомонӣ, кадоме ки наличкати мегирад бо арзонтара мешавад ва ин мошинам қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта. рақамошон аст вавилон кор мекунад, кадоме то ки мехарен бештар маълумотҳои пурра. одамоне ки наличи мегирад мега арзонтара мекунем, хай бензини холӣ буда як бор тамос гирифта бештар маълумотша гирен. агар ки имконият ки бошад ҳамин программа VPN скачат карда навораи моро через ҳамин программа тамошо кунед. хела кори хуб мешад. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, аст Mercedes-Benz C-класс аст ки Mercedes-ҳои C-класс солҳои 2000 ки ранги зайчик меганам хеле мошин. соли 2006 солае ки бензин аст, ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 2 литр, коробка механика, сайзтани мошин мегад беҳтарин. мошин ҳам фурӯхта мешавад, ҳам алич карда мешавад тоқа ба
астраҷии солҳои 2002 ва 2003. Мошин электропакет, кондитсионер, 4 диска, родной краска, баллон нав, общий ҳолати мошин беҳтарин. Нашод аз даги пуштагӣ хадавой ва ҳуҷҷатош не ки ягон чи гуфтагӣ нест. Кадоме агар мошина сумкати мегирад 45 000 сомони нархи мошин, кадоме ки алиш мекунад ба опелои астраҷи солҳои 2002 2003 бошад мекунем, маслиҳат мекунем, алиш мекунем. Ва ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт 45 таш меган, хай қатишон бо савдо мекунем. Рақамошон сайти Telcel кор мекунад, кадоме ки агар харидор ки бошен бештар маълумотои пурра аз соҳибашон. Дӯстони азиз, хай мошин нархи қимат нест, мисол ҳамин ба нархи чизи соли тужишкати арзанда, кадом то ки мехарем бо мисол қатиш маслиҳат карда ва маълумотои бештар сагирен. Марҳамат. Панҷум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra F8 ки дар кузови караван универсални светои сафед. Соли барои 1694 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекард, моторош 1.6 модулай, коробка механика, ҳолати мошин мегад находвай. Мошин як сола ҳуҷҷат кардагӣ, салон тоза, родной краска, 4 баллони ҳолати кори, опшн мошинча мегад находвай, омада аз пеш бинем. Сроша мегад камтар мегад қарзорем, сум дар кора мегад, бам хотир мошина фурӯхтаистем. Хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 18 000 сомоне ки боз ягон сум дигар арзона мекунад. Не ки илтимос мегад аз соати 8 саҳар то соати 9 шаб мегад занг занед, дигар вақт мегад аз соати 8 9 шаб мегад, мисол нороҳат накунед ки чунки мисол наметавонем мегад гап зада. Фақат аз соати 8 саҳар то 9 шаб метавонед занг занед. нархи мошин 18 000 сомоне бо арзон мешавад, як сола ҳуҷҷат дорад, просто қарзор будиян ба ҳамин хотир фурӯхтесиян. Рақамошон аст мегафон кор мекард, одамоне ки наличи мегиранд марамат занг занед. илтимос мега одамоне ки намехарад беҳуда нороҳат накунад, одами коргар будиян, ҳамин хел марамат. дӯстон азиз, маълумоташа пешкаш кардем, дигар вариантҳои худона пешниҳод кунед. Шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Daewoo Matiz аст ки светои сафед, соли барои 1997 аст ки сӯзишвориши бензини холӣ. Объем мотор 0.9 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегад находу. Мошина мегири фақат мегарди 100% краска, чотки сайсари мошин, хадавой чихеле ки дар ҳамин сурати дестен, сурати мошин мегад ҳамин хеле краскаш мегад боло, мегад салоншах болоша мегад, кричаша мегад хеле сиёҳ кардаган. Хоб салон торпеда ҳамаш мисол обшивка, хоб сидилниҳо нав мегад кадаги астай, задаги пуштаги надора, просто яду ҷош камтар меличовка кор дошта обшин. Мотор мегад звера, хай яду ҷош камтар мисол намедонам ки ҷошай, мисол калцашай ҷоша мегад камтар меличовка кор дора, ҳамура просто усто мегад неправильно часпода ё дига набурдиян, ҳамоя яъне ҳуй када айса часпода накора. Камтар мегад дар ҳамун ҷои калцай чай мегад ду дурмадаси ҳавай мегад айса часпода накора. ҳамун запчасташ обшин ҳастае. Дастрошто мегад мефурӯшад бо нархи 13 000 сомони, бо кадоме ки наличи кати мегирад арзонтара мешавад. 13 000 сомони мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, срошто мегад пул дар кора боз арзонтара мешавад. хоб кадом то ки мехоҳед рақамҳои билайншон нафсигасам кор мекунад пайзани ҳамин рақамро занг занем, бештар маълумотшо мефаҳмонанд. Марамат. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. ҳафтум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка, соли барои 1994 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.8 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегад находу. светои серебристи, салоншам нормалния, диска дорад, 4 баллони, ҳолати кори 60-70% ки хай ҳолаташ миёнае. асосан мошин мегад алиша, кадоме ягар ки сумкати мегирад мегад 25 000 сомони нархи мошина, кадоме ки алиш мекунад вариантҳои худшона пешниҳод кунанд. Нагуфтанд ки бар чихали мошини алиш не ки ҳамин лабои вариантона пешниҳод кунед. мошини Nexia, Opel ягон намуда лабои намуд вариантҳои алишӣ дорад. ин мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор ва нархша гуфтасай 25 000 сомонӣ. родной краска серебристи мошинча находу, хай нархшда арзанда 94 сол будай. хай дӯстон дар навод чихел дизай мошинам хали астай. рақамошон мегафон кор мекунад, кадометон алиш мекунед пешниҳод кунед, кадометон мехаред дар рақамошон занг занед. агар шумо ҳамчунин мошиниҳои фурӯшии майда, мошинаи боркаш, хона, замин, квартира ягон маҳсулот дошта бошем барои реклама кардан, дар WhatsApp имо кунед, фурӯшда мегузорем.
ҳамин машини фурӯши пешкаштон кардем то видеои оянда.